раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии тоҷикистон гуфт, роҳи 275 метра бе ягон баҳс ҳудуди тоҷикистон аст ва он бар асоси созишномаи соли 2009 ба Қирғизистон ба иҷора дода шудааст. ин матлабро дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш эълон кард. ҷониби Қирғизистон ин роҳро торт кочо меномад ва ба иддаои раиси вилояти Боткан дар ҳоли ҳозир ба ҳеҷ кишвар тааллуқ надорад. ин роҳ ҳоло баҳси наверо миёни Душанбе ва Бишкек ба миён овардааст. бо ду ҳуҷҷати гӯем ки солҳои 2024-27 ва солҳои 89 корбарӣ рафта истодааст, бо ҳамин ду ҳуҷҷати расмӣ гӯем бо назардошти ҳамин ду ҳуҷҷати расмӣ ин вай бе ягон хел баҳс ҳудуди Тоҷикистон аст. бар асоси як санад ки соли 2009 миёни роҳбарони шӯрои амнияти ду кишвар ба имзо расид, Тоҷикистон ин қитъаро ба муҳлати 49 сол ба Қирғизистон ба иҷора дод, вале Содир Ҷабборов, раиси ҷумҳури Қирғизистон гуфтааст, ин санадро қабул надорад. Ориф Хоҷазода, раиси кумитаи замин ва геодезии Тоҷикистон ҳамчунин афзуд, соли гузашта 81 километри дигари марз миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ба қавли ӯ, аз 970 километр марзи миёни Тоҷикистону Қирғизистон 519 километр муайян буд. бо вилояти Суғд 589 километр, ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ 232 километр ва дар қисмати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тақрибан 157 километрро ташкил медиҳад. вале Хоҷазода ҷузъиёт надод ки ин 81 километр марз дар кадом минтақаҳо ҷойгир шудаанд. ин қитъаи марз пас аз даргириҳои охири моҳи апрели соли гузашта дар 8 дидори комиссияҳои аломатгузории марз миёни Тоҷикистону Қирғизистон муайян шудааст, вале пас аз моҳи ноябри соли гузашта ҳайатҳои комиссия мулоқот накардаанд. сабабҳои гӯем ки субъективу объективӣ дорад, бояд ҷониби қирғиз аз рӯи навбат бояд даъват кунанд буд. барои ҳаминам гӯем ки кори комиссия боздошт шуда истода буд. рӯзи 29 январ пас аз даргирии навбатӣ дар марз, Қамчибек Тошиев, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон, дар поёни дидораш бо ҳайати Тоҷикистон гуфт, бояд кори ҳайати байнидавлатии таъин ва аломатгузории марз ки 2 моҳ пеш қатъ гаштааст барқарор карда шавад. Ориф Хоҷазода, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Тоҷикистон гуфт, рӯзҳои наздик вохӯрии раҳбарони гурӯҳҳои топографӣ дар назар аст. аломатгузории марз ҳоло яке аз масъалаҳои асосӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон аст. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 970 километр сарҳад доранд, вале аломатгузорӣ нашудани беш аз 400 километри он сари ҳарчанд вақт сабаби занозании мардум ва муноқишаи мусаллаҳонаи низомиёни ду кишвар мешавад.